салому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ, ба хотири иними модаре ки ҷигарсӯхтаи ҷигархуни ки барои нами фарзандаш дигар намедона ки чӣ кор кунад, киҷора биқапад. Ба хотири Аллоҳ бародарҷонон, ҳамин навори моро паҳн кунен, лайк ва комментария монем ки ҳамин бародар, инами бародармон агар дар қайди ҳаёт боша, Аллоҳи меҳрубон дуо мекунем ки дар қайди ҳаёт боша. Деемаш е мардакои хуб, шумо куҷора нигаҳ мекунед? Шумо наметонед як модартон, як падартон занг бизанед ки е падар, е модар, ма дар қайди ҳаёт ҳастам. Тамом дига. Бара дига чӣ кор мекунӣ? Карда мегӯяй пай кор борча. Хати ҳамин хонаводатона шумо алахо накунед, зиқзор накунед. ба худо қасам ҳамин бечора намедонанд куҷора биқапанд. ҳа бача фарзанди хиёлтон шухия мардаи хуб бечораи қадар меҳнат кардан, калон кардан, роиш кардан Москва нестай. Тамом. Аллоҳу акбар. ба ҳамин тамом ҳа бача намешавай хеле охе. я занг бизанен хонаотон, я чиз кунен. ҳа мардакои хуб шумо пиён мегарден куҷоида. ма ҳайрони шумо ёки баъзеш ҳамин фақат документ гум мекунад. бача куҷоида пиён мегарден шумо документотона гум мекунен. ма ҳайрони шумоем. документа ки дар бараш мондид, дар ҷебакит ки мондим, дар пиштиш номери телефонта бинависон бародар, рафти дар ҷое ки ғалтонди шумо одам бинами номери телефона занг мизана, мега ҳами гумш кардгай. шумо тоже сами ҳа бача як хонатон занг бизанен, як хонаводатон занг бизанен, бигӯ ата оча мисозим. тамом. фикри мара наки ма 100%. ҳа мардакои хуб занг бизанен. ба худо қасам алахон мекунен шумо бародарои азиз. ҳамин навори мара илтимос паҳн кунен. аз шумо хоҳиш мекунам ҳамчун бародар. ба худо ма талха мекафа. ма ҳайронам ман бачаҳо ёш эҳтиёт кунетон. ҳа мардакои хуб. ба худо қасам инами саҳар як модар зангм зад, як моҳ шуд бачааш даракаш нестай. худованд раҳмату мағфиратш куна, ай морг ёфтанаш. ҳа мардакои хуб. шумо як занг бизанен, хай як бифаҳмантон ки дар киҷоин, куҷо рафтагиен. дар ҳаққи бародармон дуо кунед, дар ҳаққи фарзанди ӯ модар дуо кунем бародарои азиз. гузашташта бечора нав даракша ёфт ки дар морга ҳамин пештар. мардакои хуб эҳтиёт кунен, эҳтиёт бародарҷоно. бо мегӯм лайк ва комментария монен, иншоалло ки худаш паҳн мешаванд. худо нигаҳбонтон бута боша. шермардо ҳамин номуроша дар ҳамиҷа ман мемонам. номаш ҳозир номша мегӯм. аз шаҳри душанбе ҳай ризоев шодмон маҳмадович, ризоев шодмон маҳмадович аз шаҳри душанбе дастай бародарон. баъд бародарои азиз, кадомед ки мехоҳем граница рафтан, марҳамат номерои бародар да занг бизанед. кадомед ки авиакаса мехоҳем бародарои азиз, бо боваринок метонем ки и бародармон да занг бизанен. ответсни худам ҷавоб худам метам, бе ягон самниматса, бе ягон чиз. худованд ҳамата нигаҳбон боша. дар амони Аллоҳ бошен. илтимос навора паҳн. занг мезанен мегӯян мило, занг мезанен мегӯян қори. ана қори, ана мило. мило ман нестим бародари азиз. марҳамат номри милора мемонам, номри қорира мемонам. анами таъдам мебурад номриш. алҳамдулиллоҳ ки анаи қориҷонмон муборак шавад. қориҷон ҳиҷома алло баракатта. анаи қориҷонмон ҳиҷома ҳуйкагия дар проспект мир. адресша билам гу қориҷон. улица Шепкина, дом 47, строение 1, метро проспект мир. ана бародари азиз, шунавидем. бо номерора мемонам, айни метро проспект мир кам трек мир, наздик ай, дур нест бародари азиз. шалпар намешед, 5 минут ай ҳо. алҳамдулиллоҳ ки нигаҳ кунем бародари азиз. тамоми намуди дорво ҳаст ай, ана тамоми намуди дорвош ҳаст. ими айти нестан. прикол нака бародар азиз. лангари бобо салом алейкум. овардемаш ки реклама мукна. ина ҳамроҳи қори бобо иншаллоҳ ки як пеш лозим маҷбур кашда нишон дода истодем барои ҷинхунӣ, аҷинахунӣ бо чӣ мегӯянд, ҷоду гап хабар. иншаллоҳ занг бизанед рақамҳои, яъне ки бо хушбахтӣ сағира ҳамин зан надорӣ ку ё як бор бихонад деюм бора да зан меёбӣ. тори сарат зан мереза. як хубӣ кори ҳуй кард.